дар шаҳри Исфара бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ободонию сабзу хуррамгардонии муҳити атроф ва муассисаву ташкилотҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. Дар оғози мавсими нави маъракаи ниҳолшинонӣ роҳбарон ва кормандони мақомоти иҷроия ва воҳидҳои сохтории он, намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот, ташкилоту муассисаҳо ва сокинон иштирок намуда ниҳолҳои сояафкану ҳамеша сабз ва ороишӣ шинониданд. ин иқдом бо мақсади иҷрои барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар доираи ҳидояту раҳнамоиҳои бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳифзи муҳити зист амалӣ гардид. мо ният дорем зиёда аз 2000 бех ниҳолҳои сояафкан ва ҳам ороишӣ шинонем ва ҳамзамон дар шаҳру деҳот ва дар ҷамоатҳои деҳот шинондани ниҳолҳои ҳам сояафкану ороишӣ ва ниҳолҳои мевадиҳанда бо маром давом дорад ва бо ният дорем шаҳрамонро ба як шаҳри сарсабзу хуррам ва ҳам гулзор табдил диҳем. дар ин рӯз бо иштироки фаъолонаи аҳли меҳнати корхонаву муассиса, хоҷагиҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот беш аз 2000 бех ниҳолҳои дарахтони ороишӣ шинонида шуд, ки ба шукӯҳи шаҳр шаомати тоза зам хоҳад кард. зимни ниҳолшинонӣ иброз гардид, ки ниҳолшинонӣ ҷузъе аз барномаҳои ободонӣ ва сабзгардонии мамлакат буда, чунин иқдом на танҳо ба зебогии шаҳр ва беҳбудии муҳити зист мусоидат мекунад, балки фарҳанги ниҳолшинонӣ ва муҳаббат нисбат ба табиатро дар байни аҳолӣ, махсусан насли ҷавон тақвият мебахшад. дар доираи эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободонии созандагӣ, тақвияти таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар шаҳри Исфара ҳама баҳри ободӣ, баҳри пешрафт, баҳри сабзабзӣ ва гулгулшукуфаҳои кишвари азизамон заҳмат кашида истодаам ва ман итминони комил дорам, ки чунин корҳои бунёдкориву созандагӣ, ободонӣ дар шаҳри Исфара бо маром идома меёбад. бо эълон гардидани соли вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар шаҳри Исфара тасмим гирифтанд, ки ҳар як сокини шаҳр дар ободониву сабзкорӣ саҳми арзанда гузошта барои беҳтар гардонидани вазъи экологӣ ва баландбардоштани зебоии ин гӯшаи ватан талош намоянд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор.